субҳи босафо бо фазои соли нав. Сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат чун ҳамешагӣ дар ҷойи муайяншуда ҷамъ меомаданд. душанбе ҳоло хунук буд, аммо бебарф, дар ҳоле ки тамоми гурӯҳ бо шавқу ҳаяҷон омодаи рафтан ба кӯҳҳои барфпӯш буданд. роҳбалади сайёҳати имрӯза Игор бо либоси бобои барфӣ фазои хурсандиовари соли навро пурра мекард. бо табассуми гарму ширинсуханӣ ӯ сайёҳонро ба сайёҳати нотакрор роҳнамоӣ намуд. ҳамин тавр мо ба роҳ баромадем. дар дохили нақлиёт мусиқии солинавӣ мудом садо медод. сайёҳон аз тиреза манзараҳои сабзу хушки варзобро тамошо мекарданд ва дар ҳайрат буданд, ки бо расидан ба Сафедара онҳоро чӣ интизор аст. раҳораҳ сайёҳон бо тамошои дарёи серобу пуртуғёни варзоб ва бо тай кардани зиёдтар аз 60 километр роҳ аз шаҳри Душанбе ба маҷмӯаи сайёҳӣ варзишӣ ва лижаронии Сафедара расиданд. маврид ба зикр аст, ки маҷмӯаи сайёҳӣ варзишӣ ва лижаронии Сафедара яке аз мавзеъҳои зебою назарабои Тоҷикистон буда, асосан дар фасли зимистон сайёҳони зиёде барои машғул шудан ба варзишҳои зимистона ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи мамлакат ба ин ҷо меоянд. ҳангоми расидан ба Сафедара сайёҳон худро дар дунёи дигари зимистон эҳсос мекарданд. дар ин ҷо барф ҳар як гӯшаи кӯҳистонро пӯшонида, ҳавои софи кӯҳӣ роҳияи ҳамаро тағйир дода буд. сайёҳон, ки дар Душанбе манзараҳои бебарфро дида буданд, бо ҳайрату шавқ аз нақлиёт фаромада дар омадан замон ба ҳудуди Сафедара аксҳои хотиравӣ гирифтанд. инак пас аз тай кардани наздики 70 километр роҳ аз шаҳри Душанбе мо расидем ба маҷмӯаи лижаронӣ, сайёҳию варзишии Сафедара. имрӯз барномаи мо, ки дар остонаи соли нави 2025 сурат мегирад, дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Амиртур таҳия мегардад ва дар ин ҷо дар ин сафар моро як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. хуб, моро ҳамроҳ бошед, ба сайри Сафедара идома медиҳем. пас аз ин сайёҳон аз боғи ҳайвоноти Сафедара дидан карданд. дар ин ҷо як зумра ҳайвоноти нодир аз ҷумла қутоси помирӣ, гӯсфанди қарокулӣ, оҳу ва дигар ҳайвонҳо мавҷуданд, ки ба сайёҳон тамошои ин ҷонварон писанд омад. ин ҷо махсус маконе барои дӯстдорони аспсаворист. сайёҳон савори асп шуда аз манзараҳои барфпӯши кӯҳистон ҳаловат мебурданд. Сафедара макони беҳамто барои дӯстдорони табиат, варзишҳои зимистона ва кӯҳҳои баланд мебошад. Сафедара дорои инфрасохтор ва имкониятҳои беназир аст, ки истифодаи онҳоро боз ҳам осонтар мегардонад. ҳама раванди хизматрасонии маҷмӯа ба таври автоматӣ ба роҳ монда шудааст. пеш аз истифодаи хизматрасониҳо сайёҳон маблағи лозимаро дар корти махсус пур мекунанд ва бе пардохти нақдӣ метавонанд аз ҳама хизматрасониҳо истифода баранд. маҷмӯа дар баландии 2200 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шуда, нуқтаи баландтарини он дар баландии 3020 метр қарор дорад. ду роҳи танобӣ, ки баромадан ба қуллаҳои кӯҳиро осон мегардонад, доимо дар хизмати меҳмонону сайёҳон аст. ин имконият ба ҳар нафаре, ки орзуи дидани манзараҳои атрофро аз баландии кӯҳҳо дорад, фароҳам овардааст. сайёҳон тавассути роҳи танобӣ ба яке аз нуқтаҳои баландтарини маҷмӯа, ки 2495 метр аз сатҳи баҳр аст, баромаданд. дар ин ҷо манзараҳои нотакрори кӯҳҳои барфпӯш, осмони соф ва ҳавои сарди кӯҳӣ ба кас эҳсоси оромӣ ва илҳом мебахшад. Почему я именно пришла в Сафедара сегодня? Так как новогодняя атмосфера, а у нас в Душанбе пока снега нету. И я не жалею то, что я сегодня сюда с дочкой пришла.
И мы весело проводили время, так как здесь снег, здесь новогодняя атмосфера. И тем более выходные детям здесь очень интересно. Конечно, я со своей дочкой тоже развлекалась. И мы поднимались вверх на Батуин. Все вот этот очень, такой, знаете, с позитивным, с хорошим. Это уходишь отсюда, да. И я больше рада, то, что у меня дочка больше радуется. То, что они же дети, они же любят такие места. Я думаю, всех вот этих курортных, вот этих лижных местах, то, что необходимо, здесь мы можем найти. И мы можем себе позволить. Это очень интересно и очень мне приятно здесь находиться. майдони конкӣ пур аз наврасону ҷавонони шавқманд буд. ҳарчанд ҳаракат дар конкӣ дар назар начандон душвор намояд ҳам нозукиҳои хоси худро дорад. дар ин ҷо таҳти садои мусиқии тоҷикона ва табли бобои барфӣ ҳамроҳонамон ба рақс даромаданд. дар айни замон сафедара ягона пойгоҳи дорои инфрасохтори зарурии муосири лижаронӣ ва дигар варзишҳои зимистона буда, соли дар мавсим ҳазорҳо нафар сайёҳону меҳмонон ба ин ҷо ташриф меоранд. Горнолыжный курорт Сафедара очень популярен среди любителей зимних видов спорта или просто зимнего отдыха. Сюда ежегодно приезжают десятки тысяч туристов, как из зарубежья, в том числе наши тоже, таджикистанцы тоже полюбили этот курорт, потому что снега в Душанбе не так уж много. И люди, которые никогда не видели снег вообще, здесь у нас тоже есть. У нас туристы есть из Индии, из Африки, сегодня мы здесь встретили. И им очень понравилось. Они вообще с удивлением, конечно, относятся к снегу, к возможности увидеть это чудо природы. Здесь можно кататься на горных лыжах, спускаться на сноуборде, использовать специальные такие ватрушки, так называемый сноутюбинг, а также есть каток. И любой желающий может использовать свои возможности, покататься на коньках, на сноутюбинге, на лыжах, на санках тоже, кстати, можно здесь покататься, и на сноуборде. Также здесь есть рестораны, установлена красивая новогодняя елка. Вечером здесь костер, песни, танцы, разные конкурсы проводятся. Есть также гостиница для тех, кому понравилось это место, кто решил остаться на ночь или провести здесь несколько дней. воқеан ҳам сафедара маконе аст ки ҳар як лаҳза ва манзараи он хотирмон аст. сафедара на танҳо барои варзишгарон, балки барои ҳар як дӯстдори табиати кӯҳистон ба биҳишти воқеӣ табдил ёфтааст. аз роҳҳои пурбарфи лижаронӣ то майдончаҳои махсуси конкӣ ва сайругаштҳои ором то савори аспу барфгардҳо ин ҷо барои ҳама машғулияте мавҷуд аст. ҳамин тавр пас аз як рӯзи пур аз фаъолиятҳои шавқовар ва эҳсоси хотиравӣ, сайри зимистони афсонавии мо дар Сафедара ба поён расид. бо ҳамин биянагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ки аз маҷмӯаи лижаронии варзишии сайёҳии Сафедара пешниҳоди шумо гардид. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо биянагони азиз дар соли 2025 хайр. То барномаҳои оянда.